салом алейкум дӯстони азиз, чанд қабат ки видеои нав набуд. имрӯз дута сайт мешавад. Сайти якумаш сайти навай чихеле ки ман ҳозир худам кор кардам, вивод кардам ва шумо сайти диюмша бо диққат тамошо кунед. Сайти беҳтаринай. ман ҳамаш як бор дига аз нол барои шумо хушрӯтар мефаҳмонам. кадоме ки дар канал подписатсия карда нестай, ҳатман подписатсия кунед ва кадоме дар телеграм канали ман нестай, ссилкаи телеграм канал дар комментария ва дар описания монда мешавад. ҳатман дар омада подписатсия кунед, то ки аз сайтҳои нави пулкоркунӣ бохабар шавед. ссилкаи сайт дар комментария ва дар описанияи видео монда мешавад. сайти беҳтаринай. мо метавонем дар инҷа бисёри баъд хуб кор кунем. яъне ки нигоҳ кунед ки барои регистратсия дар баланси шумо, яъне ки дар баланси майнинги шумо 100 рубл падарка мекунанд. шумо метавонед дар ин сайт бе пополнит кор кунед ва дар ин сайт дора бонус дора 1 соат пас ва серфинг дора ва сар як реферал нигоҳ кунед ки барои шумо 1 рубл падарка мекунанд. ман камтар пеш аз ин сайт 8 рубл вивод кардам ва дар инҷа нигоҳ кунед ки кадоме ки вивод кардагиай дар инҷа сайтошуна нишон метаҳад. ҳамин якум одам, яъне ки маем 8 рубле ки ман вивод кардам, ҳозир бо ман медаром ба сайтам, бо хушрӯтар мефаҳмонам. вақте ки шумо дар сайт даромадем, профили шумо ҳар хел метавад. барое ки ман полная версия да мондагиам, шуморо метавонед обичный ёки полная версия кунед. просто дар поён нигоҳ кунед, мобилни версия кардагиай, ба мобилни версия медароем, камтар ждат мекунем ва сайти мо шидаг мобилни версия ба сехатаи боло медароем ва профили мо ҳамин хели метавад. аввал мо кошелёкомона добавид мекунем, ба личный кабинет медароем, дар боло нигоҳ кунед, дуюмаш личный кабинет, ба личный кабинет медароем ва камтар ба поён мерем. мо дар инҷа кошелёкомона сохранид мекунем. дар якум пер кошелёкмона ва дар дуюм, яъне ки киви кошелёкмона сохранид мекунем. баъд ба сехатаи боло медароем ва нигоҳ кунем ки дар инҷа серфинг нависаги, яъне ки ҳозир дар айни ҳол 110 та серфинг барои шумо метавонед ки кор кунед. аз ҳамин серфинго бесплатна шумо метавонед масалан 20 секунд тамошо кунед ва 3 копек кор кунед. баъд бо нигоҳ кунед ки вақте ки ман гуфтам ки шумо регистратсия мекунед, дар баланси шумо 100 рубл падарка мекунанд. чӣ хел мефаҳмем ки барои мо 100 рубл падарка кардагиян ё ки не? ба сехатаи боло медароем, дар ин ҷо нигоҳ кунед ки тарифи нависагия, ба тарифи медароем ва дар ин ҷо яъне ки майнинги мо кор кардесай. чӣ хеле ки десен майнинги мо кор кесай. сабрат мекунем. вақте ки мо майнингмона сабрат кардем ва моро дар қатори ҳамон одамои добавид мекунанд ки ай майнингшон пулошона сабрат кардагиян. не озима чӣ хеле ки сабрат кам дар боло, яъне ки якумара нишон додесай ва ман яъне ки 1 копек сабрат кардам ва дар поён баланси асосии моро нишон метаҳад. 3 рубл дар баланси асосии ман ҳастай. дар инҷа 100 рубл, яъне ки дар майнинги шумо бесплатна метаҳам. баъд бо ҳастай дар инҷа одамое ки майнинг хичон мехаранд, ба вибрат товар медароен. баъд дар инҷа метавонед шумо а 1 рубл то, яъне ки то 1 миллиона пул пополнит кунед, майнинг бихарен. ва як чизи дигар ки чӣ хеле ки ман гуфтам, барои як рефералка барои шумо 1 рубл метаҳанд, ба сехатаи боло медароем. баъд дар инҷа нигоҳ кунед, реферали нависагия, ба реферали медароем ва барои шумо ҳамхели силка метаҳанд. силкатона копироват мекунед, дар телеграм каналтон ё ки дар ютуб каналтон мепартоен. ҳар як одаме ки ба силкаи шумо медарояд регистратсия мекунад, ин сайт дар баланси шумо яъне ки 1 рубл метаҳад. ман ин сайта камтар пеш дар телеграм канал партофтам ва аллакай 11 одам даромад регистратсия кард ва ин сайт дар баланси ман яъне ки 11 рубл додад. ман 8 рублша вивод кардам ва дар поён чӣ хеле ки мебинед, дар баланси ман бо 3 рубли дига ҳастай. баъд бо гуфтам ки метавонед шумо аз ин сайт 1 соат пас бонус гирен. ба сехатаи боло медароем ва дар инҷа нигоҳ кунед, дар поёне ки реферале, дар поёнаш получит бонус, ба получит бонуси медароем ва получит бонус мекунем. мо метавонем аз ин сайт 1 соат пас бонус гирем ва шумо метавонед ҳамин хел аз серфинг, аз рефералка ва аз майнингтон бесплатна кор кунед. бо кадоме ки бихоҳад метавонад пополнит кунад, майнингша зиёд кунад. баъд барои пула гирифтан ба вивести денги медароем. минималка пула гирифтан дар пер кошелёк аз 2 рубл аст. дар инҷа вибрат мекунем, пер кошелёка мемонем. баъд чӣ қадаре ки дар баланси мо ҳастай, дар поён ҳамаш навистагиай, яъне ки дар баланси мо 3 рубл ҳастай. 3 рубл мемонем, вивести мекунем. тамом, виплата проведена. бо медарем дар пер кошелёк мебинем ва 3 рубле ки мо заказ кардем аз ҳисоби комиссия дар баланси мо гузашт 2 рубл 88 копек. бо комментария дора ки аз ҳамон сайте ки мо пул кор кардем ва 8 рубле ки ма камтар пеш заказ кардам аз ҳисоби комиссия дар баланси ма гузашт 7 рубл 69 копек.
бо комментария дора ки аз ҳамун сайте ки мо пул гирифтем ва сайти биткоине ки ман то ҳол дар ҳамин сайт кор кардам, аз ҳамин сайт пул гирифтесам. кадоме ки намедона бо диққат тамошо кунад. вақте ки ба сайт даромадем камтар ба поён бирен, дар инҷа полни статистикаш ҳаста, яъне ки дар сайт пополнит кардиян 1,766,000 рубл ва дар сайт яъне ки одамо кор кардам 24,000 одам ва сайт то ҳол платит кардия 1,204,000 рубл, яъне ки сайт 67 рӯзае ки кор кардам. дар ин сайт баъди регистратсия барои шумо 50 рубл падарка мекунад. дар ин сайт регистратсия карданаш хеле осон аст. дар якум номери пер кашлогтона мемонен, дар дим ягон парол интихоб мекунем, баъд дар инҷа капчара мемонем, регистратсия мекунем, яъне ки саздад мекунем, тамом. вақте ки шумо дар сайт даромаден, дар ҳамин майнинге ки дар ман 100 рубл нишон додесай, дар ҳаминҷа барои шумо 50 рубл метан, яъне ки падарка метан. баъд майнинги шумо ба кор медарояд ва дар майнинги дуюма 500 рубл ай, дар майнинги сеюма 100 рубл, дар майнинги якума 100 рубл ай, яъне ки ма дар ин майнинг 50 рубл пополнит кардагиам, қади 50 рубли бонус бидагӣ шидагия 100 рубл ва дар майнинги дуюма 500 рубл пополнит кардагиам, дар майнинги сеюма ма 1 рубл пополнит кардагӣ нестам. ҳозир бо май бор дига ҳамаша хушрӯтар мефаҳмонам. дар инҷа сета майнингай ва процентошон калон ибадай то сеюм ша. масалан вақте ки шумо дар сайт даромадем, барои шумо 50 рубл ки бонус дошт, шумо пултона ҷамъ карден, шумо пултона гирифта наметонед то вақте ки шумо дар ин сайт, яъне ки то 50 рубл пополнит накунед. шумо метонед майнинг якума як бор дига 50 рубл пополнит кунед, баъд метонед озод пултона гирифтан бигиред ва дар баланси асосии ма ҷамъ шидагия 41 рубл 90 копеек. баъд бо дар инҷа дора ним соат пас барои шумо бонус метад. дар ҷое ки таймер рафтесай, дар ҳамин ҷо получит бонус пайдо мешавад. шумо метонед ним соат пас даромада бонус гиред. яъне ки ма дар ин майнинг 550 рубл пополнит кардагиам, тамом. яъне ки як моҳ пеш пополнит кардагӣ будам ва то ҳозира намедонам чӣ қадар пули бисёре гирифтагиам. ҳозир ҳамаша историёша нишон метавам. нигоҳ кунед ки агар майнинг якуми шумо кор кардеса, шумо пултона сабрат кунед, пултон дар баланси асоситон мияд. баъд агар наи ҳарфи эре ки десен савза, агар дар болои ҳамин клик кунед, ҳамун 41 рубле ки дар баланси мо аст подтвердид кунем, яъне ки дар майнинги сеюм мо мия. баъд майнинги сеюм мо пулуш бисёри баъд ҷамъ шидан мегира ва камтар ба поён мерем. дар инҷа дахотона нишон метаҳад, яъне ки дар як соат 1 рубл 16 копеек ма кор мекунам, дар як рӯз 27 рубл. ма аз ин сайт ҳар рӯз пул мегирам. бо историёша ҳамаша ҳозир барои шумо нишон метавам. кадоме ки майнинг харидаги, нигоҳ кунед ки майнинг якумша нахарем, проценташ 2,6 ай. яъне ки инҷа нигоҳ кунед ки майнинг якум 50 рубл места, майнинги дуюм 500 рубл места ва майнинги сеюм барои пополнит кардан 1000 рубл ай. яъне ки барои пополнит кардан ба пополнит медароем, дар боло 1000 мемонем, перейти к оплату мекунем. баъд нигоҳ кунем ки барои мо ҳамхели номер пер кашлог мета ва мо бояд дар ҳамин номер пер кашлог 1000 рубл партоем ва номер транзаксиямона гирифта дар поён равон кунем. ҳозир бо май бор дига барои шумо хушрӯтар мефаҳмонам чӣ кор кардан дар кор. масалан ҳамин номер пер кашлогка копироват мекунем, ба пер кашлог медароем. вақте ки дар пер кашлог даромадем, дар боло яъне ки рублда мемонем, баъд 1000 рубл мемонем, ҳамун номере ки мо копироват кардем дар ин ҷо мемонем. баъд дар поён перевести, яъне ки бояд мо дар ҳамин номер пер кашлог 1000 рубл партоем. баъд номер транзаксиямона аз ки ҷо мегирем ба история медароем. вақте ки шумо ба история даромаден, яъне ки ба история ки шумо 1000 рубл партофтагиен, ба болои ҳамун даромаден, дар инҷа нигоҳ кунед копироват навистагиай. шумо як бор копироват мекунед, ҳамун номер транзаксиятон копироват мешавад. баъд медароем ба сайт. вақте ки ба сайт даромадем, камтар ба поён мерем, дар поён номери транзаксиямона мемонем, баъд проверид мекунем. ҳамун комнатаи савзе ки десем проверид нависагиай, яъне ки мо проверид мекунем, тамом. пул дар баланси мо, яъне ки дар майнинги сеюм мо, яъне ки 1000 рубл мегзара. фарқ надора шумо дар ин майнинг чӣ қадар пуле ки пополнит кунен, чӣ қадар майнинге ки бихарен, се равно метонен шумо дар як рӯз 100 бор вивод мекунен, чӣ қадар вивод мекунен метонен озод. вақте ки пеш аз вивод кардан дар майнинготон чӣ қадар пуле ки боша, ҳамаша сабрат мекунен, баъд ҳамаш дар баланси асоситон мегзара, яъне ки баланси асосии ман шидак 42 рубл. барои пула гирифтан ба кашлог медароем ва камтар ба поён мерем. вақте ки шумо дар ин сайт ба номери пер кашлогтон ки регистратсия кардем,
шумо метавонед пултонро дар ҳамон пер кашлоктон бигиред. Масалан дар баланси ман 42 рублай, ман 42 рубл мемонам. Отправить заявку мекунем. Дар ин сайтам пул автоматически мегзара. Отправить заявку. Тамом, пул дар баланси ман яъне ки дар пер кашлоки ма гузашт. Бо медароем дар пер кашлок мебинем. Ва 42 рубл яъне ки бе комиссия бо комментария дора ки аз ҳамун сайти биткоине ки мо кор кардем. Ва ма чӣ хеле ки гуфтам, ҳозир ма историёма нишон медиҳам ки аз ин сайт чӣ қадари пул гирифтагиам. Камтар ба поён мерем ва дар инҷо ҳама историёи ма ҳастад. Агар ки поёна нигоҳ кунед 44 та запис нависагия, яъне ки ма аз ин сайт 44 бор вивод кардагиам. шумо метавонед ҳамаша дар инҷа бинед. Масалан аз якумаш сар мекунем. ма аз якумаш бисёри бад гирифтагиам. 493 рубл, 50 рубл, ҳамин хел бисёри бад гирифтагиам. чанд бор 50 рубли гирифтагиам, 50 рубл, ҳар хел гирифтагиам аз ҳамин сайт. бо дар боло 50 рубл, 60 рубл, 24 рубл, 31 рубл, ҳар хел ма аз ҳамин сайт пул гирифтагиам. бо ин охирон бор ҳозир яъне ки 42 рубли дига гирифтам. Сайти биткоин беҳтарин сайт барои майнинг ва чӣ хеле ки ден то ҳозирам аз ҳамин сайтҳо пул гирифтесам бе ягон фиреб. кадоме ки майнинг харидания метавонед майнинги сеюма бихарем, барое ки дар як рӯз шумо метавонед 4,9% кор кунед. яъне ки 1000 рубл платин мекунед, 4,9%, яъне ки ҳар рӯз дар баланстон ҷамъ шидан мегирад. ё ки метавонед майнинги диимам бихаред. то чанде ки шумо майнинги бисёр харидед ва дар поён дахлотона нишон метаҳад ки дар як рӯз чӣ қадар кор мекунед. ва масалан дар баланстон чӣ қадар капеки боша, шумо метавонед аз 1 капек реинвест кунед дар баланси майнинги сеюмтон партоянаш. ба ҳарфи р клик мекунем, подтвердид мекунем, ҳам пуле ки дар баланси мо будак, яъне ки дар майнинги сеюм мо мияд. сайти биткоин беҳтарин сайтае барои майнинг. шумо метавонед аз ин сайт озод пултона бигиред, яъне ки ягон хел кеш поин, яъне ки ягон хел бал надора. чӣ қадаре ки пополнид мекунед дар майнинготон, ҳамин хел пултона сабрат када пултона вивод кардан мегиред. шумо метавонед дар як рӯз 100 бор вивод мекунед, чӣ қадар вивод мекунед, метавонед озод пултона бе комиссия бигиред. силкаи сайтҳо дар комментария ва дар описанияи видео монда мешавад.